салому алейкум мухлисони ММА. Ба канали Шермардон хуш омадед. Дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард ва шумо раҳмат барои дастгирӣ. қаҳрамони ҳозираи UFC дар вазни сабук Ислом Махачев хабари тасмим гирифтаи Ҳабибро ки дар муҳорибааш бар зидди Александр Волкановский секундамер намешавад тасдиқ кард. Дар ҳақиқат ҳам ин чунин аст. Ман чанд маротиба бе иштироки ӯ муҳориба кардам ва ӯ низ наметавонад ҳамеша дар бари ман бошад. дар як суҳбаташ гуфт варзишгар ҳангоме ки дарҳои қафас маҳкам мешавад, дар ин ҳолат ҳеҷ кас дар бари ман шуда наметавонад. Аз ҳамин сабаб ин проблема нест. албатта хуб аст вақте Ҳабиб дар барам бошад, чун ӯ ҳамаро медонад. дар бораи муҳориба, дар бораи вазпартоӣ ва дар ин баробар хавотир шудан лозим нест. вақте дар барат чунин одами ботаҷриба ҳаст, ин бисёр хуб аст. ту қувваи худро дар фикри дигар чизҳо сарф намекунӣ, аммо ман ӯро мефаҳмам. бояд бештар вақташро бо оилааш гузаронад. аз пушти муҳорибаҳо ва тамринҳо аз оила дур буд, ҳатто новобаста аз оне ки ӯ карияи худро ба анҷом расонид. аммо пайваста дар сафарҳо қарор дорад. барои ҳамин ман тасмимимро мефаҳмам, гуфт Ислом Махачев. Чарлз Оливейра дар бораи планҳои имсолааш хабар дод. қаҳрамони собиқ UFC оид ба вазни сабук Чарлз Оливейра ният дорад ки имсол ду ҷанг кунад, ки яке аз онҳо реванш бо Ислом Махачев хоҳад буд. дар яке аз суҳбатҳояш варзишгари брезилиягӣ гуфт ки мо бояд дар пеши худ мақсадҳои калон гузорем. шояд моҳи май ман дар амрико ва охири сол дар Бразилия муҳориба хоҳам кард. кӣ медонад, шояд дубора барои камарбанд бисёр хуб мешавад. ба ман дар UFC 283 муҳориба пешниҳод карданд дар Рио де Жанейро. агар ба кала нею ба делам гӯш медодам, ман ҳоло яке аз иштирокчиёни ин турнир мешудам. ин буд дӯстон хабарҳои аз ҷаҳони ММА омода намудаи мо. то видеоҳои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.